Санҷар. Ошноҷон, дурустми? Ошо тез гап зан, ман хона ба харид ки рафтам, вақтам танг. Деги ман анча шуд, брат. Ту саломатон, назми? Теби ҷеғ ди, ман вақтам танг. Гӯш кун, братҷон. Ман ба як 300 сомон қарз даҳкон, де. 300 сомон чӣ? Илоҷаш бошад, додаез даҳкон. Гаронда метӣ охи? Хай, зубдаю. Шуд. Яки 300 300 нест, ту 100 сомон пулам ай, дига инаш худам даҳкор. 100 сомон. 100 сомон? Ҳа. Ичи те, ман ба те. Ту 300 даҳкор чи? Не, седе те охи ман ба ябо. Те, те, ҳа, седе те. Манаш. Ман ошно. Гӯш кун. Ман ин седе мегирам. Дуседаша сони дароварда мети ман ба. Майлаш ме? Ман фикр кунам мешам. Ду се рӯз ба тӯри кир метам. Мехи куни мешад, а? Ҳа, мешам. Боз ман харид киданам даҳкор, ман ин харида ман гирам, бра. Ин хариде. Ин харида ман гирам. Ин зиёд гирифтаги ту. Ман хона ба бувам харид кира биёфта, шир гирифтам, ани пешсаф, ком назм мекунад, каша кира мехӯрад. Шири пешсаф, қатиқи пешсаф, қаймоқи пешсаф. Зӯр, зӯр. Хлеб гирифтам ман. Хлебам, ҳа, как раз ман харид киданам даҳкор буд, ошна ин пул бе. А нӯгаш де. О седе доди ку ман бе. Ин масалан бо 200 додана даҳкор ку. 200 не, 180 сомон сон дароварда метиям, ин харида мегирам, седе мегирам, бо 180 сомон ман бе дароварда метиям хона бе. Мешад, мехоҳ кунем чӣ мехоҳ? А, кай бе дароварда мети? Ду се рӯз бе тӯри кир метиям. Ба вақта дароварда тедем, афшта давида нагардам. Ошта 180 сомон гуфта кун ҷангу ҷанҷол нашавад. Не, майлаш ме? Аммо 180 ман қарздор ме? Ҳа, 180 сомон қарздор шуда монди, ду се рӯз нагузарад, а? Ҳам ту хона бе дароз мекунӣ, а? Хуб, хуб. А? Майлаш, брат? Хай, а? Майлаш. Хуб, хуб, майлаш. 180 аёд набурод. Не, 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 ман ду се рӯзам поида меистам. Тез дароварда те, майлаш. Шуд, шуд, шуд. 180 сомон ким гиронтия? Хайбе. Сиябор? Вай, онда ама 300 сомон қарз пурсид. 100 сомон додам вай бе. Бо харитамам гирифт. Бо 180 сомон қарз доштам ман. Вай, мошенники, вай, эстар гира, бар.